салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навор имрӯз аст анамин намуд норкаҳои гуфтива гапо оригинал шата $1000 ира оригинал намеган, дубликаи оригинал мешавад. духтаракои хушрӯ иам ягон чи намешавад, качествоаш бомбай. духтаракон нархш духтаро 2000 сомона, нархи донаша ин оптон гирид арзон мекунем. ранги сабз духтаро ё гуфта навора як рӯз баъд кун сабз мебе, ма гуфтам нема сирха мекунам, як рӯз баъд навори сабзша мекунам, гуфтам биёй навори дуюм бора навор мекунам. мақсад духтарако диден чи хел хушрӯя норка, ма рости хидам да ҳамира ҳозир гирифтестам, бо ҳам хел видео кадестам. аҷоибот хушрӯян духтаро, размеро IL сар мешад то 4XL. духтарако ё LMXL хеле ма размери тоҷикат шуда фаҳмонам удобнатар. размеро духтаро I46 пуш то 60 пуша размер ҳаста, 2200 сомонӣ. ина расветка дорад духтаро, коричневый дорад, серича мешад, молочнича мешад, не ранги диюм шад духтаро, сиёҳ ҳам дорад, уна расветкош хулас. нархиш 2200 сомонӣ, нархи донаша ина оптон гирем бо арзон мешавад. норка ҳам духтаро оригиналша ҳама медона, баъзе ино одамо навор мекунан, оригиналаш меган 2500 2400 ҳам хеле нарх мемонад. и хеле гап нест духтаро, оригинали тозаи кожаш ки тоза мешад духтаро $1000 меиста. айё дубликати ой духтаро хушрӯ честни кор кунем, нақдтар мешавад. дубликатш ки ҳастак 2200 сомон духтаро хушрӯ. ина касе харидорай марҳамат, ватсапам дар экран ҳаст, нависен, доставка дорем духтаро хушрӯ. ина духтаро бо бургаи рангша нишон дидем, ин рангошам будай қариб ё 10 ранги дигаи дай, хе камтар телефон да намоён нест. коричнев пас, коричнев баланд, хеле сиёҳш духтаракои хушрӯ. ина бо осиниш хеле дорад, айниш духтаро надорад. иш барои модаро ҳай, модаро да басебтар, яъне хеле камтар чӣ меган, як паласак дига дора, иш барои модаро хушрӯтар, барои ёшако духтаро ин хелеш хушрӯ. ва духтаракои намуди шубачо омадагиай, остиношон снимаиши, нархиш 420 сомонӣ духтаро. диден ирам бори фасонае гуфтивай гапо мепӯшонем чанд вақт, чанд сол аймода намеравад. якта ранг дошта духтаро, размеро ML IL саркардагӣ то 3XL размер ҳаст. ба духтаракои намуди шубачо омадагиай, нархи ё духтаро 290 сомонӣ, бо бори навай духтаро ML 1XL 2XL то 3XL размер ҳаст. сафед дорад, розвича дорад, бежи пас, бежи баланд, чизе ки дар навор дидед духтаракои хушрӯ, анам чизо ҳаст, анам чизоро дорем айни ҳол. осиношон снимаешь я? осиношон духтаро снимаешь бдай. мақсад метонем ба осин пушем, метонем бе осин када пушем, баҳори тира боҳида духтаро. бори нав